Субҳи шумо ба хайр бошад, корбарони бениҳоят азиз ва вафодори Озодӣ Видео, ҳамаи онҳое ки новобаста ба рӯзи истироҳат пайваста хабарҳои Радиои Озодиро мунтазир мешаванд. Ва имрӯз ҳам 9 феврал аст, рӯзи шанбе. Баъзе аз шумо рӯзи истироҳат доред ва барои онҳое ки истироҳат доранд, истироҳати бофароғат мехоҳем ва ҳар нафаретон агар дар кор бошед, барои шумо барори кор ва умедворам, бозам чанд дақиқа бо мо хоҳед буд, то ин ки аз хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон огоҳ шавед. Хуб, бо тӯли чанд вақти ахир бештари шумо аз мо дар бораи авфи зиндониёни Тоҷикистон мепурсед, ки оё эҳтимоли афв шудани зиндониён вуҷуд дорад ё не. Дар ин бора ҳанӯз ҳеҷ хабаре нест, аммо як хабаре ки дар робита ба зиндониҳо дасти мо расид: дар 2 моҳи оянда қарор аст нақшаи генералии сохтмони маҳбасхона барои зиндониёни ҷазои якумра таҳия шавад. Интизор меравад, ки ин зиндон дар минтақаи сарикиштии ноҳияи Рӯдакӣ бунёд ёбад. Гузашта аз ин, масъалаи ба кор ҷалб намудани маҳбусоне, ки ҳукми абад гирифтаанд, аз ҷониби як гурӯҳи корӣ зери раҳбарии Қоҳир Расулзода, сарвазири кишвар, баррасӣ шудааст. Сохтмони зиндони вижа барои маҳбусоне, ки ҳукми абад гирифтаанд, ва ё нигаҳдории онҳо бо маҳбусони оддӣ аз масоиле ҳастанд, ки бо тавсияи Созмони Милали Муттаҳид ҳукумати Тоҷикистон онҳоро баррасӣ кард. Бозбинии шароити нигаҳдории маҳбусони якумра дар нақшаи амалие дарҷ шудааст, ки он охири моҳи январи имсол аз ҷониби Қоҳир Расулзода барои иҷро имзо шудааст. Дар ин нақша гуфта мешавад, ки барои иҷрои ин масъала эҳтимол Кодекси иҷрои ҷазои ҷиноятӣ тағйир ёбад. Дар сурати иҷро маҳбусони якумрае мисли Ғафур Мирзоев, раҳбари собиқи Гвардияи президентӣ, Суҳроб Лангариев, бародари як ҷангии Фронти халқӣ, Ҳусейн Абдусамадов, раҳбари гурӯҳи ҳамлагар ба ҷавонгардони хориҷӣ, на танҳо дар утоқҳои вижа нигаҳдорӣ, балки ба корҳое дар дохили зиндон низ ҷалб хоҳанд шуд. Зимнан, дар гузашта дар суҳбат бо Радиои Озодӣ ҳамсари Суҳроб Лангариев, Наргиз Сафарова, ки духтари пешвои Фронти халқӣ Сангак Сафаров мебошад, изҳори умед кард, ки рӯзе шавҳараш афв мешавад, аммо то замоне ки афв нашудааст, шароити буду бошаш дар зиндон беҳбуд мехоҳад. Андози соҳаи сохтмон дар Тоҷикистон то ба 18% боло бардошта шуд. То ин дам мизони андоз аз арзиши изофашуда ё худ НДС дар соҳаи сохтмон 5% буд. Боло рафтани андози соҳаи сохтмон, ба гуфтаи моликони ширкатҳои сохтмонӣ, ҳатман ба нархи ниҳоии манзилҳо, хусусан бисёр ошёна, таъсир мекунад. Бино ба гуфтаи чанде аз ҳамсӯҳбатон аз ширкатҳои сохтмонӣ, бо боло рафтани андоз нархи ҳар метри мураббаъ манзил аз 10 то 15% метавонад гарон шавад. Барои мисол, Абдурауф Самиев, муҳандиси ширкати сохтмонии Анис 2010, мегӯяд, то ба ҳол ба нархи ниҳоии сохтмони биноҳои баландошёна бештар гароншавии нархи арматура таъсир мегузошт, чун ин маводи сохтмонӣ аз хориҷа ворид мешавад ва бо гарон шудани доллар нархи ниҳоии он ҳам мутаносибан дар Тоҷикистон меафзояд. Аммо боло рафтани андоз ба хароҷоти сохтмон бетаъсир намемонад ва ширкат ба ғайр аз гаронтар кардани нарх дигар чора надорад, гуфт ин муҳандиси тоҷик. Нархи манзил дар Душанбе зери таъсири буҳроне, ки аз рукуди иқтисоди Русия ба Тоҷикистон асар кард, аз соли 2014 ба ин тараф арзон мешуд. Масалан, нархи як метри мураббаъ дар баландошёнаҳои Душанбе аз 600 то 700 доллари қаблӣ то ба 400-500 доллар поин омад. Дар канораҳои шаҳри Душанбе хонаҳои навсохти якҳуҷраӣ бо 12-13 ҳазор доллар ба фурӯш мерафтанд. Аммо аз моҳҳои аввали соли сипаришуда нархи манзил дубора рӯ ба афзоиш овард. Аз ҷумла Ҷамшед Аҳмадзода, раиси Кумитаи сохтмон ва меъмории ҳукумати Тоҷикистон, мегӯяд, агар дар оғози соли гузашта нархи як метри мураббаъ манзил дар шаҳри Душанбе аз 350 то 600 доллар арзиш дошт, ҳоло бинобар ҳисобҳои ин кумита нархи як метри мураббаъ манзил дар баландошёнаҳои навсохти Душанбе 626 доллар арзиш дорад. Вазорати фарҳанги Тоҷикистон гуфт, аз фаъолият мондани нашрияи мустақили Озодагон ба сабаби мушкили молӣ буд ва ҷанбаи сиёсӣ надорад. Ҳафтаномаи Озодагон, ки дар байни нашрияҳо ҷойгоҳи хос дошт ва масоили доғи ҷомеаро инъикос мекард, баъди 12 соли фаъолият моҳи январи имсол аз чоп монд. Давлат Сафар, муовини вазири фарҳанг, рӯзи 8 феврал дар ҳузури хабарнигорон дар Душанбе гуфт, нашрия барои напардохтани ҳаққи чоп аз нашриёт қарздор буд ва ҳамин мушкили молӣ боиси қатъи фаъолияташ шуд. Давлатсафар гуфт, ба сабаби напардохтани 58 ҳазор сомонӣ нашриёти Аниса 95 ҳамкорӣ бо озодагонро қатъ кардааст. Хабарнигорон хостанд, вазорат барои расонаҳои хусусӣ ҳам такягоҳ бошад ва нашрияҳоро ба худиву бегона ҷудо накунад. Хабаргузории Азия Плюс бо такя ба расонаҳои русӣ аз боздошти шаш шаҳрванди Тоҷикистон дар шаҳри Санкт Петербург иттилоъ медиҳад. Гуфта мешавад, шаби 7 ба 8 феврал дар беморхонаи Маринская як ҷавонзани 28-солаи тоҷикро бо чашми тир хӯрда бистарӣ карданд. Ба нақли ин ҷавонзан, ҳамла ба ӯ дар назди бинои истиқоматиаш, истгоҳи проспект Просвещения, сурат гирифтааст. Ҳанӯз маълум нест, ки ба сӯи ӯ кӣ аз тапонча тир холӣ кардааст. Марди ҳамлавар аз ҷои ҳодиса фирор мекунад. Дар робита ба ин ҳодиса ҳамчун гумонбар шаш нафар шаҳрвандони Тоҷикистон, панҷ мард ва як зан, боздошт шуданд. Гуфта мешавад, ҳамаи онҳо бекор буда, аз 19 то 42 сол доранд. Дар нисбати ин ҳодиса парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст ва вазъи зани ҷабрдида миёнаи вазнин арзёбӣ мешавад. Хабари дигари мо низ марбут ба Русия аст. Дақиқтараш дар бораи Кибриё Юлдошева, ҷавонзани тоҷик, ки аз Русия паноҳгоҳ хостааст. Ҳамкорони мо аз телевизиони Настоящее время бо ин ҷавонзан дар Русия мулоқот намудаву ин гузоришро таҳия кардаанд. Фирор аз таҳқиру беҳуқуқӣ. Кибриё Юлдошева бо гузашти як сол аз моҷаро дар яке аз шӯъбаи пулиси Тоҷикистон дар Русия паноҳ бурд. Соли гузашта ин молики қаҳвахона аз пулситонии нозири минтақавӣ шикоят кард. Юлдошева иддао дорад, ки кормандони шӯъбаи милиса ба ҷои кӯмак ӯро маҷбур карданд, ки бараҳна шавад. Дар ин бора ӯ ба рӯзноманигорон нақл кард ва ба додситонии кул низ муроҷиат намуд. Баъди ин дар нисбати Кибриё Юлдошева барои сохтакории ҳуҷҷатҳо парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуд ва дар яке аз чунин бозпурсиҳо ҳатто қабурғаи ӯро шикастанд. Ӯ аз тарс дар ин бора лаб накушод ва ба ҳама мегуфт, афтидааст. Ӯ маро латту кӯб накард, балки бо як мушт задан ҳафт қабурғаамро шикаст. Ман 3 моҳ дар хона бистарӣ будам. Ҳамроҳ бо Кибирё панҷ духтари ӯ низ нохудогоҳ қурбони вазъият шуданд. Ҳамаи фарзандони ӯ шаҳрвандии Русияро доранд ва баъди анҷоми таътил дигар имкони баргаштан ба он кишварро пайдо накарданд. Шиносномаи Кибирё Юлдошеваро дар шӯъбаи милиса гирифтанд. Қазия замоне ҳалли худро ёфт, ки духтарон дар як навори видеоӣ ба Владимир Путин муроҷиат карданд. Салом, Владимир Владимирович Путин, мо рафтан наметавонем, илтимос, ба мо кӯмак кунед. Салом, бобои Путин, ман дар синфи ҳафтум мехонам. Муаллимаи ман Валерия Викторовна беҳтарин аст. Ман ӯро хеле ёд кардам. Додситонии кулли Тоҷикистон нисбати милисаҳое, ки Юлдошеваро таҳқир карданд, парванда боз накард. Юнус Баҳронов, раиси собиқи шӯъбаи раёсати корҳои дохилии ноҳияи Спитамен, бозпурсии Кибриё Юлдошеваро аз сӯи кормандони милиса тасдиқ намуд. Суд рафта буд, моҳи ноябр хеле суд рафта, натиҷаи судаш намедонам, ки фақат мошенникӣ шуд, 247 қисми се буд. Юлдошева мегӯяд, баъдан кормандони милиса бо таҳдид ӯро маҷбур карданд, ки аз нишондодҳояш даст бикашад. Додситонии кул аризаи шикоятии ӯро ба додситонии ноҳияи Спитамен ирсол кард. Баъди ин 25 май, яъне бо гузашти 20 рӯз, ӯро на кормандони додситонӣ, балки ҳамон милисаҳое, ки дар нисбаташон шикоят карда буд, бозпурсӣ намуданд. Мутаносибан дар чунин вазъият ӯ аз даъвояш даст кашид. Ба нақли Кибриё Юлдошева, на танҳо худи ӯ, балки атрофиёнаш тӯли як сол зери фишор қарор доштанд. Наздикон ва шиносҳояш аз бими он ки ба дарди сар гирифтор нашаванд, аз суҳбат бо ӯ канораҷӯӣ мекарданд. Ба гуфтаи Юлдошева, ӯ маҷбур шуд, ки бар ивази 200 доллар аз шӯъбаи милиса шиносномаи хориҷиашро бозпас бигирад ва ба Русия парвоз кунад. Наздикон ва дӯстонам аз ман канораҷӯӣ мекарданд ва мегуфтанд, ман бо кормандони милиса мушкил дорам. Вақте агар бо нафаре аз онҳо 2 ва ё 3 соат суҳбат мекардам, худи ҳамон рӯз ё дар рӯзи дигар ӯро барои бозпурсӣ даъват мекарданд. Кибириё ҳеҷ вақт намехост барои ҳамешагӣ ватанро тарк кунад. Ҳатто бо вуҷуди он ки 10 сол дар Русия кор мекард, бо маблағи ба дастовардааш фаъолияти мағозаву чойхонаро пеш мебурд. Аммо ҳоло орзуи ягонаи ӯ зиндаву саломат мондан аст. Ӯ мехоҳад аз Русия дархости паноҳандагӣ намояд. Духтаре, ки бо дили берун аз қафаси синааш ба дунё омадааст, 6 феврал баъди муолиҷаи 14-моҳа, ки се амалиёти ҷарроҳиро дар бар гирифт, ба хонааш ба шаҳри Нотингеми Англия баргашт. Вақте Венелопа Хоуп Вилкинс дар шаҳри Листер ба дунё омад, табибон шанси зинда мондани ӯро ҳамагӣ ба 10% баробар медонистанд, вале ҷарроҳон дар се амалиёт муваффақ шуданд, ки дилро ба дохили қафаси синаи ин тифл баргардонанд. Акнун ин тифл бояд 24 соат таҳти муроқибати табибон бошад. Хуб, бинандагони азиз, бо умеди тансиҳатии ҳар яки шумо ва бо умеди он ки рӯзгори хуб дошта бошед, суҳбати имрӯзаро ба поён мерасонем. Аммо шумо метавонед хабарҳои бештар аз инро дар сомонаи мо cw.ozodi.org бихонед ва ҳамин гуна навору гузоришҳои ҷолибро дар Озодӣ Видео, канали мо дар Ютуб, тамошо кунед. Ва то мулоқотҳои баъдӣ, Худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.